нахуст сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода аз раванди корҳои сохтмонии эстакада дар майдони Абуалӣ ибни Синои шаҳри Душанбе дидан карданд. Эстакадаи мазкур дар доираи амалишавии лоиҳаи таҷдиди роҳи автомобилгарди Душанбе Турсунзода сарҳади Узбекистон сохта шуда, муҳлати корҳои созандагӣ 2 сол муайян шудааст. Дар сатҳи дуввуми эстакада роҳи давродаврие бунёд мегардад, ки ҳаракати нақлиёт дар он тавассути чароғакҳо идора мешавад. Дар сатҳи сеюм бошад аз самти шарқ ба ғарб кӯпрук, ки дарози 122 метро ташкил медиҳад мегузарад. Дар лоиҳаи мазкур сохтмони роҳҳои зеризаминӣ низ барои роҳгузарон пешбинӣ шудааст. ҷиҳати анҷоми корҳо дар иншооти мазкур 377 нафар сохтмончӣ ҷалб гардида 81 техникаи махсуси роҳсозӣ истифода мешавад. Сипас сарвазири мамлакат аз рафти татбиқи марҳилаи аввали лоиҳаи сохтмону навсозии шоҳроҳи Душанбе Бохтар шинос шуд. хотиррасон мешавем, ки татбиқи лоиҳаи марҳилаи аввали корҳои сохтмону навсозӣ дар ин шоҳроҳи байналмилалӣ 3 сол муайян шуда, он бояд то моҳи октябри соли 2020 мутобиқ ба талаботи меъёрҳои байналмилалии роҳсозӣ анҷом дода шавад. Корҳои сохтмонӣ дар ин шоҳроҳ дар доираи иҷрои дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вусъат бахшида шуда, айни замон 200 нафар мутахассис бо истифодаи беш аз 100 техникаи соҳавӣ корро дар 35 мавзеъ идома дода истодаанд. 90% коргарон дар татбиқи ин лоиҳа аз ҳисоби аҳолии маҳаллӣ мебошанд. баробари мусоид гардидани ҳаво дар 50 мавзеъ корҳои сохтмону навсозӣ роҳ ташкил карда мешавад. мавриди зикр аст, ки марҳилаи аввали лоиҳаи сохтмон ва навсозии шоҳроҳи Душанбе Бохтар 33,2 километро фаро гирифта, баъди татбиқи лоиҳа роҳ аз категорияи сеюм ба категорияи 1Б гузаронида мешавад. паҳнои роҳ аз 16 то 25 метро ташкил медиҳад. фармоишгари иншоот маркази татбиқи лоиҳаҳои таҷдиди роҳҳои вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон, машварачии байналмилалии ширкати машваратии Кокси Олмон, машварачии маҳаллии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Автострада ва пудратчӣ корпоратсияи сохтмони роҳҳо ва кӯпрукҳо Синзиян Бейсин мебошад. ҳамчунин сарвазири мамлакат бо рафти корҳои сохтмонию навсозии марҳилаи дуюми лоиҳаи сохтмону навсозии роҳи автомобилгарди Душанбе Бохтар шинос шуд. марҳилаи дуюми сохтмони ин шоҳроҳ 39,6 километро дар бар гирифта, мувофиқи лоиҳа дар ин қитъа сохтмони 1 пул, 46 адад қубури обгузар, мавзеи чорвогузар, 18 адад истгоҳ ва 3 адад гузаргоҳ сохта шуда, роҳ ба категорияи якуми роҳсозӣ мутобиқ гардонида мешавад. айни замон дар ин қитъа корҳои омодасозии роҳ идома дошта, мувофиқи нақша бояд соли 2021 мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шавад. сипас сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода бо корҳои ободонию созандагӣ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, тадбирҳои соҳилмустаҳкамкунӣ ва кишоварзӣ дар шаҳри Бохтар, ноҳияҳои Хуросону Кушониён, Дӯстӣ ва Ҷайҳун шинос шуд. таъкид кардан ба маврид аст, ки дар ноҳияҳои минтақаи Бохтари вилояти Хатлон раванди корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ бо ҷалби сокинон идома дорад. бояд гуфт, ки хавфи обхезӣ дар ин минтақаҳо хеле зиёд аст ва ҳамасола бо сабаби баланд гардидани сатҳи оби дарё, аҳолӣ ва иншоот дар ин минтақаҳо зарари зиёд мебинанд. аллакай маҷрои об ба манзилҳои истиқоматии сокинон наздик шудааст, ки хатари хеле зиёд дорад. вобаста ба ин сарвазири мамлакат аз масъулон талаб намуданд, ки дар ин самт ҳарчи зудтар чораандешӣ карда, ҷиҳати ҷалби сармоя ва амалӣ сохтани лоиҳаҳо чораандешӣ кунанд. зеро тадбирҳое, ки айни замон ҷиҳати пешгирии хавфи обхезӣ амалӣ гардонида шуда истодааст, наметавонад ба пуррагӣ дигаргуншавии маҷрои оби дарёро пешгирӣ намояд. дар самти соҳаи кишоварзӣ бошад, хоҷагидорони ноҳияҳои минтақаи Бохтари вилояти Хатлон таҷрибаи зиёд дошта, саҳми онҳо дар яке аз ҳадафҳои асосии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, таъмини амнияти озуқаворӣ бузург аст. кишоварзони минтақа парвариши лимӯ, қулфинай, картошка, карам ва дигар намуди маҳсулоти ниёзи аввали сокинонро ҳам дар гармхонаҳо ва ҳам дар зери плёнка ба роҳ мондаанд. хоҷагидорону кишоварзони вилояти Хатлон барои ба даст овардани ҳосили баланд аз таҷрибаи пешрафтаи соҳаи кишоварзӣ истифода намуда, дар таъмини бозори истеъмолии мамлакат бо маҳсулоти хушсифати кишоварзӣ нақши назаррас доранд. сарвазири мамлакат аз масъулони вилояти Хатлон талаб намуданд, ки барои хоҷагидорону кишоварзон ҷиҳати боз ҳам рушд додани соҳа ва барои содироти бештари маҳсулоти гуногуни кишоварзӣ имконияти созгорро фароҳам оваранд ва баҳри иҷрои дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тамоми имконотро самаранок истифода намоянд. Самандар Искандарзода, аҳли дини Карим аз вилояти Хатлон барои барномаи иттилоотии ахбор.